Қариб модарам мегӯяд, ки дар бортавой таваллуд мешидӣ. Ба Худо. Ай саҳро омадагиан? Не, охи, он вақто шароито чӣ хел буд, соли 1900. Ба ҳамин хотир. Аҷоиб, ин қадар ба дард, ин қадар ба меҳр таваллуд кардагӣ. Вақте мара таваллуд кардам, чанд грамм будагӣ? 2,400 грамм, 2 килову 400 грамм ам хел мега будам. Баъдан модарам мегӯяд, ки бояд ки чанд бор ту мемурдӣ, лекин ҳамин хел мешудам. Вақте мара модарам мегӯянд, таваллуд карданд, нафасам набаромадааст то 1,5 дақиқа. Ҳамин хел ин қадар такондаян, ҳамин хел гуфтанд, ки и гудак нафас намекашад, шояд мурдааст. Ин хел яке ҳамин чиғастам баромадааст. Гуфтанд момодоя, ки ин сароянда мешавад, чӣ қадар садояш дар гӯшам сахт зад. Ҳамин хел гуфтааст ва ина намедонам, аз он вақт сарояндагӣ маро, чӣ мегӯянд, follow мекард.